Хеле тоҷикиро фуромӯш мекунам. Намемонам фуромӯш кунам. Нав паспорт мегирам. Нав паспорт мегирад. Ай Тоҷикистон мана телефон мекунам, да чи имо. Ҳамин бовар кунӣ, ин бовар кунӣ, бовар накунӣ, ими ҳозир кай шумо гап мезанам, мегӯм, ки ман дар Тоҷикистон, ҳамин уса нигоҳ накунам, мегӯм, ки дар Тоҷикистон. Обязательно порядке, вот я один. Это самое. Спасибо. Ничего, нормально. Не говори. Видит вас. Не говори. Спасибо, спасибо. Чай поставлю, да? Не, не, ничего не надо. Не, не, Ничего не надо. Мы как говорим, Хулашка, иҷа биё, иҷа бишин. Махмуд, ты садись на кровать, садись. И ты, давай, бачи. Давай. Русира нағз медуна. Маълими забони русӣ кор кардагира. Хорошо, сейчас я. Биё, хулашка, иҷа. Ку биё пишин, ку як пурсем. Аҳол пурсӣ кунем. То чӣ гап занӣ? Да. Чақчақ кунад, ки чӣ хеле суду. Наз, раҳмат. Я не Ин знаю. калитаи ҳамҷа аҳолӣ мебинӣ. Я не знаю, ничего, Эй, мы нормально. Посмотрим. Вечером по-любому надо открыть. Этот звонили, короче, надо переоформить. Нав паспорт мегирам. Нав паспорт мегирад, ки. Они говорят, показания счетчиков. Откуда я знаю, я там не жил, я не знаю. Вот как были, вот ключи как отдали, все, это уже сколько лет прошло, я там ни разу не была. Чиба нарафти ягон бор? Прогулка када мерафти, Ну, хочу. Ҳавз да, лавои ҳавз кад прогулка, як бор тамошо када. Если бы еще уметь плавать, Зачем плавать? Рыбу ловить, это не мое. Мне капусту квасить, банки закрывать, огород полоть. Вот так работает. Тем более сейчас без мужика. Да, Все, да, внук, такое. Внук, он работает, ему некогда. А сейчас он работает, да? Где Да. он работает? Зимой на. Не женился? Ну, есть, уже колечко А, подарил, уже все. А, Уже значит, всё. Руса ё тоҷик? Да ладно, худиш Тоҷик. руса, тоҷики, тоҷик, ай кимит я руса, тоҷик. Я да ҳамиҷа Да нест. шумо маълум Не, да ҳами мо Не, рус дорем. не. Да ҳамиҷа нест ягон тоҷики бешу битемеш. Я дигарам мондаст, мегам. Фуромӯш накунӣ тоҷикиро, охи, барои Не, ман фуромӯш, ман телефона нишон бидем, Ҳамаш тоҷикиҳо. Ҳама тоҷикон, Соза анам нура ҳама гуна. Тоҷикон, не. Дар Тоҷикистон чанд сол зиндагӣ кардем? 22-ай, 23-ай, 23 сол зиндагӣ чор кардем. Кӯдакам ҷизойду. Таваллуд шудан онҷа? 100%. Кӯдакон намедунанд руси тоҷикира. Вообще фуромӯш кардан. Хай, конечно, иҷа бес. Бачам, худо раҳматш куна, фуромӯш кард, рафт Самара, Самара. Кати тоҷико гашт. Ёд гирифт. Но чивайши. Хорош. Касал буд, Андрей? Рак. Рак желудка. Чанд касал? Дурӯға, яъне ҳамаш дурӯға, яъне духтуро ҳамара метарсонанд, рак пак гуфтан, пул Ай, битан. Гуфтам, ки туберкулез. Туберкулез легкий, да, мега вайчая. Пятно. Да. А и бучи метастазы. Рак желудка и метастазы. Больница да буд? Хофиҳо. Диди кадш. А может, вообще, Майдаш. ки як кӯдаки насолай. Пули хурд, нала. Ҳам скелет мемонад. Ҳар худованд ҷош ҷаннат боша, инсони хуб буд. Хеле буд, набуд. Беҳад Омад, одам ифти хуб. Бига сразу ва тоҷикӣ сар мекард. Учаш зинда я? О, на. А что рафтай? Инсульт буд. Очаш? Хел рафтомад дорем? Не, худам мерам, худам Не, охи мерам. худаш мере хабар. Ха, Мерам. дорам, рафтомад. Ваё миёяна, худама мерам, а? А как же? 35 сол зиндагонӣ кардем. Албатта. Ишка дига дора, апа дора, хоҳар дора, ака дора? Апа дора, апа Дар дора, иҷа. Муаллимай. Худаш апаш дигар нест. Яъне гаштем, ки як переворот, яъне Тоҷикистон чанд қа одама. Одаморо галагов рухта. Сколько разрушил судьбы, да? Вообще. Вообще. Кто, где, Да, вообще. Дурдомщик. Ҷанг намешид, намеомадӣ. Намеомадам. Ки меомад, ҳеч ка намеомад. Мора ҳеч намегуфтам. Ҳеч намегуфтам тоҷико. Пеш мактаб дай ку Ози рафтем. се гудак дорад, се бача, ина бачаи калониш. Значит, айба омад, хунашда. Бачаи калониш Фатима. Соз. Ози ди бача ина 19 октябр 18 буд кард, 22 октябр у дигариш 17 буд. Ав бачаҳои аин кия? М, о, о. Соз. Э, ай шавҳари тоҷикиш дорад кӯдак? Не, наёфт, ай тоҷик наёфт. Ай тоҷик наёфт. Наёфт. Не, наёфт. Барои гуфтам, ки Хуҷа Андрей рафта овард. Яке Андрей худаш рафта оварду шо? Худаш рафта овард. Неки мун хай Русо мега, ки судьба судьбой. Кошки ҳаму бачаи тоҷик меомад, и паданаҳалата гирифт. Кошки. Насибашан. Ҷою ай Узбекистон омад, русая, ай да Узбекистон зиндагонӣ кардам. Омадам иҷо. Чун паданалат. Ҳолям соз нашава шумо? Не, хай намезанаша, неки намемона иҷа биёя духтарам. Навирома намемона биёя. Одам буда. Ки родители ята очаш ғелидагия, инсулт задагия, боуш я подора. Духтарам катишу. Хунаймон намемона омадани. Ну, навиромана ина Андрей Хуҷа и хелшида картошка хидим чиндим тока. Хай соз бо хамсоё созам. Тобистон кати хамсоя шнундему, ёрдам мекунам. Неки ты хай хидиш хидит намё. Наё, хидит наё. Наё, духтари майдаки мега, ки охи наомади наёя. Навирома рой кыбу ки брем. Ёрдам кунед. Ёрдам кунед. Э, Тома чӣ хеле Тома? Тома, ой, тут. Нормально, да? Кани духтари майдаки? Духтарчаш таги? Духтарчам синф шаш. Ҳамиҷа қати шума ё ки да қати ваё? Не, да он сельхозтехника. А, да онҷа. Да дом культур кор мекард Тома, озем онҷа кор мекард? Институт тиёр Тамом, кардам. э, молодец. Холашка як духтар дорӣ? Не, дута. Ӯ калониш о пеш мактаб. Пеш мактаб дар иҷа медиҳ, мо як бор рафтем. Яташ сельхозтехника Тамара. Да чи да дом культура. Вай Тамара ай Андрей Худжа. Ай ки Света ай Шуяка. И ки қатиу раҳмати бачатона. Ами бачама бачаи Свет. Ин васаша духтар калон карда, худаш калонш кардам ин бачара. И аскарӣ рафт ома. Мо омада будем, да аскарӣ буд. Ами бачам ки чӣ шидаю, иро ман худам гирифт. Занаш мекунам. Ҳоле арӯс аймиҷа, айми дерин ё ки дигаҷа? Кораблино. А, Кораблино? Рязань да мехонам педучилище. Педучилище. Ай Тоҷикистон мана телефон мекунам да чи имо. Имо? Ки? Духтари холама, бачаҳои холама гап мезанем. Хеле тоҷикиро фуромӯш мекунам. Намемонам фуромӯш кунам. Ҳамин бовар кунӣ, ин бовар кунӣ, бовар накунӣ. Ини ҳозир кати шумо гап мезанам, мегӯям, ки ман дар Тоҷикистон. Ҳамин уса нигоҳ накунам, мегӯям, ки дар Тоҷикистон. Ҳамин чой нахӯрдем. Не, не, мо ател че ме. Мо дар як хазяйка зиндагӣ мекардем. Мо хе хоб будем, пушукаш меомад, дар болои пом хоб мекард. Дар мекунад. Ам чӣ хеле буд, пом дар мекунад, ам каленку лекин меомад дар болои пом хоб. Ана борам. Ҷои дар мекунад, ҳамуҷа хоб меравад. Пеш ёдар. Ба худо. Тамара Майдакова. Ин ремонта кай кард, нав кард ё ки? Не, и ремонт ҳамсоя боло да арақхӯро алов задан. О, пожар ши? Пожар шид, амуҷа пожара ов задем, задем, ита фикр накардем, ки о меоя ба ҳамиҷа. Хай, пул гирифтем, ай ё Тамара ремонт кард.